дар инҷо корҳои ман пешниҳод карда шудааст муддати 4 моҳ. Зарагул Ҳалимова донишҷӯи курси сеюми коллеҷи ҷумҳуриявии расомӣ ба номи Мирзораҳмат Олимов мебошад. Ӯ аз кӯдакӣ ба санъати тасвирӣ шавқу рағбати зиёд доштааст. Ҳамин буд ки баъди хатми мактаби миёна Зарагул Ҳалимова дар коллеҷи ҷумҳуриявӣ соҳиби номи донишҷӯӣ гашт, аммо бо сабаби вазъи оилавӣ аз идомаи таҳсил даст кашида буд. Меҳру муҳаббат ба расмкашӣ баъд аз 12 сол Зарагулро дубора ба коллеҷи расомӣ овард. Инагу бо ҷанбаси нимсолаи якуми соли таҳсилаш мусаввараҳои офаридаашро пешниҳоди омӯзгоронаш кард ва бо муваффақият имтиҳон супорид. расомӣ рости гап орзуи хурдии ман буд. Дар оилаимон ягон шахс расом нест. Ман бисёртар нағз мебинам ҳамин касба. Бениҳоят нағз мебинам. Дар хонааш гарчанд ки зидди ҳамин касби ман буд модарам, лекин ман напартохтам. Кӯшиш кардам ки ҳамин касба дубора бо аз худ кунам. Зарагул Ҳалимова бештар ба ҳаёти деҳа ва нақшу нигори миллӣ таваҷҷӯҳ дорад ва расмҳояшро маҳз дар ҳамин мавзӯъҳо меофарад. Бештар ман ба ҳаёти деҳа бисёртар таваҷҷӯҳ дорам, чунки ба ман маъқул ҳастанд ва ё ҷалбкунанда ҳастанд. Масалан як вақте ки намоишҳо мешавад, овезон мекунӣ, бисёртар ҷалби мардумро ба худ мекашанд. Дар қатори Зарагул Ҳалимова ҳамчунин садҳо донишҷӯи коллеҷи ҷумҳуриявии расомӣ корҳои эҷодияшонро ба маърази дид гузошта имтиҳон месупоранд. Мавриди зикр аст ки ин муассисаи таълимӣ аз рӯи 11 ихтисос мутахассис омода мекунад. Донишҷӯёни коллеҷи мазкур санъати тасвирӣ, наққошӣ, заргарӣ, кандакорӣ дар чӯб, бофандагӣ бадеӣ, кулолгарӣ, тарроҳии либосҳои миллӣ аз диди аврупоӣ ва ғайраро аз худ мекунанд. Агарчи санъати расмкашӣ ба назар осон намояд, вале нозук асту заҳматталаб, мегӯяд донишҷӯи коллеҷи расомӣ Акбар Саидов. Агар расом сабр тоқат дошта бошад, бар ҳамон вақте ки расм мекашӣ тоқат карда шишта расм кашидатони ба пеш меравӣ. Тасвирҳои офаридаи донишҷӯёнро устодону мутахассисони соҳа баҳогузорӣ намуда ба ҳунару маҳорати расмкашии онҳо баҳои муносиб доданд. Хеле хуб буд. Албатта корҳои амалии донишҷӯён дар сатҳи баланд баргузор гашт, иҷро шуданд ва албатта баҳои баландро сазовор гаштанд. Чӣ хеле ки намоиш баргузор гашту аз он ба хулоса меоем ки маҳорат ва малакаи донишҷӯён баланд шуда истодааст. Донишҷӯёни коллеҷи ҷумҳуриявии расомӣ ба номи Мирзораҳмат Олимов нозукиҳои санъати тасвириро бо шавқ меомӯзанд ва орзу доранд ки дар оянда дар намоишгоҳҳои сатҳи ҷумҳуриявиву байналмилалӣ асарҳояшонро намоиш диҳанд.